Салом, довталабони азиз, бо шумо Ғафур Фалиакбар ҳастам. Мавзӯи имрӯзаи мо давоми масъалаҳои динамика. Яъне дарси гузашта мо то чанд масъалаҳои динамикаро кор кардаем, имрӯз бошад, давоми ҳамонҳоро кор карда, динамикаро пуррагӣ ба анҷом мерасонем. Масъалаҳои динамика. Аз кадом масъалаҳо сар мекунем? Аз масъалаҳои зичӣ, ҳаҷм ва масса. Нигоҳ кунед. Якум: масса, зичӣ, ҳаҷм. Якум саволе, ки ба мо медиҳад: массаи ҷисми пӯлодини ҳаҷмаш 5 метри кубиро ёбед. Чиро ёбед? Массаро. Массаи чиро? Массаи ҷисми 5 метр кубӣ доштаро. Ки ин кадом модда аст? Пӯлод, ки зичиаш баробар аст ба чанд? Ба 7800 килограмм тақсими чи? Метри куб. Формулаи масса чӣ буд? Масса баробар аст ба ро зарби в. 5 зарби 7800 баробар аст ба 39 000 килограмм. Ба чанд баробар аст? Ба 39 000 килограмм. Яъне ки 5 метри кубии пӯлод ба чанд килограмм баробар аст? Ба 39 000 килограмм. Ва мо зичии чиро истифода бурдем? Зичии пӯлодро. Дар хотир доред, вақте ки аз мо массаи кадом ҷисмеро мепурсад, мо зичии ҳамонро истифода хоҳем бурд. Саволи дуюм: массаи ҷисм 72 килограмм аст. Масса баробари 72 килограмм аст, ҳаҷми он 9 метри кубӣ аст. Чиро муайян кунед? Зичии ҷисмро чӣ муайян кунед? Формаи зичӣ чӣ буд? Зичӣ баробар аст ба м тақсими в. Массаи мо 72, ҳаҷми мо чанд? 9. 72 тақсими 9. Массаи мо чанд? 72. Ҳаҷми мо чанд? 9. 72 тақсими 9 чанд мешавад? 8 килограмм тақсими метри куб. Ин воҳидро аз куҷо ёфтам? Аз, нигоҳ кунед, масса килограмм, ҳаҷм метри куб. Формаи воҳиди зичӣ килограмм тақсими чи аст? Метри куб. Саволи навбатӣ: массаи ҷисми алюминӣ 20 метри кубӣ аст, ҳаҷм 20 метри кубӣ аст. Массаи ҷисми алюминии 20 метр куб доштаро ҳисоб кунед. Агар зичии алюминӣ чанд бошад? 2700. Дуҳазору чанд? 700 килограмм тақсими чи? Метри куб. Яъне ки мо бояд формаи массаро истифода барем. Масса баробари зичӣ зарби чи? Ҳаҷм. Зичии мо 2700, ҳаҷми мо 20. 2700 зарби 20 мешавад 54 000 чи? Килограмм. Яъне ки шумо метавонед ҳамаи саволҳоро кор кунед, ба шарте ки шумо саволро хуб аҳамият дода, ҳаҷми онро, зичии онро ҷойваз накунед. Яъне ки агар ҳаҷм гуфт, бояд мо в гирем, метри кубӣ, зичӣ гуфт, килограмм тақсими метри кубӣ, ва массаро ёфтан чи осонтар мешавад. Саволи навбатии мо чи аст? Қувваи Архимедӣ ва қувваи ҷозиба. Якум савол: қувваи Архимедӣ. Нигоҳ кунед: ба ҷисми дар дохили карасин партофташуда, ки 2 метри кубӣ ҳаҷм дорад, ҳаҷми мо баробар аст ба 2 метри кубӣ, дар дохили карасин зичии карасин чанд аст? 800 килограмм тақсими метри куб. Чӣ қадар қувва таъсир мерасонад? Қуввае, ки ба воситаи моеъ таъсир мерасонад, қувваи Архимедӣ буд. Қувваи Архимедӣ баробар аст ба ро зарби ж зарби в. Зичии мо, ини карасин, 800, жи мо 10, ҳаҷми мо 2. 800 зарби 10 8000, 8000 зарби 2 чанд? 16 000 ньютон. Агар шумо хоҳед, ки ба 16 000 ньютон нанависеду ба килоньютон нависед, килоньютон се ноли онро мегирад. Вақте ки шумо ньютонро ба килоньютон гардонанед, се ноли онро мегирад. Агар се ноли онро кам кунем, 16 килоньютон мешавад. Саволи навбатӣ мегӯяд: қувваи Архимедии он 10 килоньютон аст. Чанд килоньютон аст? 10 килоньютон. Агар шумо хоҳед, ки килоньютонро ба ньютон гардонед, бояд се нол илова кунед. Агар ньютонро ба килоньютон, се нол кам кунед, агар килоньютонро ба ньютон, се нол илова кунед. Зичии он 1000. Зичии он чанд? 1000. Ҳаҷми онро чӣ муайян кунед? Формаи қувваи Архимедӣ: қувваи Архимедӣ баробар аст ба ро зарби ж зарби в. Агар ҳаҷми онро мо ёбем, баробардагии онҳо куҷо меравад? Поён меравад ро зарби ж. Ва қувваи Архимедӣ куҷо меравад? Боло. Қувваи Архимедӣ 10 000, зичии мо 1000, зарби 10. 10 000 тақсими 10 000. Нигоҳ кунед: як, ду, се, чор, як, ду, се, чор. Як тақсими як чанд мешавад? 1 метри кубӣ. Чӣ дорад? Ҳаҷм дорад. Чӣ қадар ҳаҷм доштааст? 1 метр кубӣ. Саволи навбатӣ. Саволи навбатӣ аз мо чӣ мехоҳад? Саволи навбатӣ аз мо мехоҳад, ки чиро муайян кунем? Қувваи ҷозиба. Қувваи ҷозиба формаш. Нигоҳ кунед: қувваи ҷозибаи ҷисмҳои массаашон 100 зарби 10 дараҷаш 7, 200 зарби 10 дараҷаш 4 ва масофаи байнашон 10 метрро муайян кунед. Формаи қувваи ҷозиба чӣ буд? Қувваи ҷозиба Баробар аст ба М, М2, М1, М2 Ж тақсими R да квадрат. Ж мо қимат дорад 6,67 зарби 10 дараҷаш минуси 11. Массаи якум 100 зарби 10 дараҷаи 7. Массаи дуюм 200 зарби 10 дараҷаи 4 тақсими масофаи байнашон 10 метр, 10 дар квадрат чанд мешавад? 100 тақсими 100. Нигоҳ кунед. Плюси 7, плюси 4, плюси 7, плюси 4 чанд мешавад? Плюси 11. Плюси 11 бо минуси 11 чӣ мешавад? Ихтисор мешавад. Сади поён қатъи сади боло чӣ мешавад? Ихтисор мешавад. 6,67 баъди вергул чанд адад аст? Дуто. Вергулро хат мезанем. Ду ададе буд, бо худ ду ноли дигарро чӣ мегиранд? Чӣ монд? 667 зарби 2. 667 зарби 2 мешавад 1334 чӣ? Ньютон. Чанд мешудааст? 1334 ньютон. Ба фикрам, ки фаҳмо шуд. Саволи навбатӣ: қувваи соиш. Нигоҳ кунед. Қувваи соиш ин F баробари мю mg буд. Якум саволе, ки дар мо медиҳад, чи аст? Мегӯяд, пас аз тормоздиҳӣ автомобил бо кадом шитоб ҳаракат мекунад, агар зариби он 0,1 бошад? Нигоҳ кунед. Мю баробари 0,1, шитоб баробари номаълум. Дода шудааст як ҷоиб. Як чиз дода шудааст, як чиз пурсида истодааст. Нигоҳ кунед. Ман як форма ҳосил мекунам, ин формаро хуб гӯш кунед. Қувваи соиш, нигоҳ кунед. Қувваи соиш мю мж буд. Чӣ буд? Мю мж. Ман ба ҷои қувваи соиш наменависам, ба ҷои қувваи кашиш менависам ма. Чӣ нависам? Ма. Баробари чӣ? Мю мж. М мо ба М мо чӣ мешавад? Ихтисор мешавад. Чӣ мемонад? А баробари мю ж. Ин форма барои мо ҳоло хеле лозим мешавад. Ҳозир формаи чӣ ҳосил кардем? А баробари мю ж. Ҳамин формаро дар ин ҷо мемонем. Шитоб баробари мю зарби чӣ? Ж. Мюи мо 0,1, жи мо чанд? Жи мо қимати доимӣ дорад 10. Як нол ба як нол ихтисор мешавад, чанд мемонад? 1 метр сония чӣ? Квадрат. Яъне шитоби чанд соҳиб шуд? Шитоби 1 метр сония квадрат. Саволи навбатӣ. Саволи навбатӣ: пас аз тормоздиҳӣ автомобил бо суръати 20 метр сония ҳаракат буд. Суръаташ чанд буд? 20 метр дар як сония. Мюи он зариби соиш 0,5 буд. Вақти онро чӣ муайян кунед? Пас аз чӣ қадар вақт меистад? Агар мо формулаи мюро дидем, мо формулаи мю мж истифода бурда наметавонем. Формуле ки нависем ку, а баробари мю ж, ҳамонро истифода мебарем. Мю ж. Дар ин ҷо мо нигоҳ мекунем, ки мушкилӣ чи аст. Мушкилӣ ҳамин аст, ки мо а надорем ва ба ҷои а ву т дорем. Ягон формула гӯяд, ки мо ба ҷои а ву т-ро ҷойгузорӣ кунем. Формаи шитоб а баробари в тақсими т. Яъне ки ба ҷои а менависам в тақсими т баробари мю зарби чӣ? Зарби ж. Ва аз ман пурсида буд т. Вақте ки мо т-ро меёбем, крести он ба поён меравад. Крест ба куҷо меравад? Ба поён. Мю ж поён меравад, в куҷо меравад? Боло. В мо 20, мюи мо 0,5, жи мо 10. 0,5 зарби 10 панҷ мешавад, 20 тақсими панҷ чанд мешавад? 4 сония. Чанд сония мешудааст? 4 сония. Саволи навбатӣ: автомобиле аз рӯи ҳаракати ҳамвории уфуқӣ бо суръати 36 километр соат. Ман агар 36 километр соатро 10 метр сония нависам, шумо мефаҳмед? Аз аввали кинематика буд ку, 36-ро тақсими 3,6 кардам, километр соатро ба метр сония гардондам. Дар ҳаракат буда ногаҳон ба тормоздиҳӣ сар кард. Пас аз 10 сония, баъди чанд сония? 10 сония суръаташро ба 5 метр сония баробар шуд. Суръаташ ба чанд баробар шуд? Ба 5 метр тақсими сония чӣ шуд? Баробар шуд. Зариби соишро дар ин маврид муайян кунед. Мю баробари чӣ? Номаълум. Нигоҳ кунед, мо кадом формаро истифода хоҳем бурд? Формулаи а баробари мю жиро бо чӣ? А баробари мю зарби чӣ? Ж. А баробари мю ж. Аммо мо мю а надорем. Ба ҷои а формаи шитоб в тарҳи в нол тақсими т мемонам, баробари мю зарби чӣ? Зарби ж. Ва чӣ кор мекунам? Аз ман пурсида истода буд мюро. Вақте ки ман мюро ёбам, ҳамсоя ва крести он ба поён меравад, ту ж поён меравад, в тарҳи в нол ба боло меравад. В мо 10, в ноли мо панҷ, тақсими ти мо чанд? Ти мо 10 зарби 10, жимом 10 аст. 10 тарҳи панҷ панҷ, тақсими чанд? 100. Панҷ тақсими 100 мешавад 0,05. Яъне ки мо қимати чанд ҳосил кардем? Қимати 0,5. Ин қимати чи аст? Мю. Коэффициенти соиш қиматаш ба чанд баробар шуд? Ба 0,05. Аз кадом форма истифода бурдам? Аз формаи А баробари мю Ж. Ба ҷои А аз формаи шитоб ҷойгузорӣ кардам, В минуси В0 тақсими Т. Ва аз он ҷо мюро ёфтам, барбудагӣ ва крестбудагии он, яъне ки Ж ва Т ба поён рафтанд, В минуси В0 ба куҷо рафт? Ба боло. Ва дар давом ҷавоб баробар овардам. Ҷавоб чанд шуд? 0,05. Воҳид надорад, чунки зариби соиш чи бевоҳид аст. Саволи навбатӣ: қувваи кашиш аз рӯи муодила. Нигоҳ кунед. Баъзе вақт мо муодила додашт, ба муодила барои чӣ лозим аст? Нигоҳ кунед. Массаи 10 килограмм қувваро муайян кунед. Ва муодила барои он додааст, ки ҷисм ҳаракат карда истодааст, шумо қувваи вазниро напурсидастед. Қувваи кашиш вақте ки ҳаракат, мо қувваи кашиш ҳосил мекардем ку. Қувваи кашиш баробари м зарби а. М-и мо 10, не ки шитоб чӣ надорем. Муодила барои он дода шудааст, ки мо аз муодила шитобро муайян кунем. Шитоби мо дар муодила чанд аст? 3t квадрат ки бошад, шитоб 3 аст ё 6? Шитоб чанд аст? 6. Чаро 6? Чунки мо гуфта будем, ки шакли ихтисоршуда дорад, шакли ихтисорнашуда. Шакли ихтисоршуда ҳозир ихтисоршуда аст, яъне ки ба ду ихтисор шуда се мондааст. Агар ӯ ихтисор шуда бошад ва чанд ҳосил шуда бошад? Се ҳосил шуда бошад, значит дар аввал чанд будагия? 6, ки ба ду ихтисор шудагия се мондагия. Шитоби мо ба чанд баробар аст? Ба 6. 10 зарби 6 баробари чанд? 6 ньютон. Саволи навбатӣ: суръати сақои массаш 5 килограмм мувофиқи муодилаи суръат баробари 2 ҷамъи 4t. Суръат баробари суръати аввала ҷамъи ат. Тағйир меёбад. Қувваи ба ҷисм гузошташударо муайян кунед. М баробари 5 килограмм. М баробари чи? 5 килограмм. Аз мо чиро пурсида истодааст? Қувваро. Боз қувва баробари М зарби чи? А. М-и мо 5. Шитоби мо ба чанд баробар аст? Шитоби мо ба чанд баробар аст? Ба 4. Ин тақсими 2 надорад, фаҳмидед? Барое ки ӯ ат квадрат тақсими 2 дор, ин формаи болонгӣ буд. Ин формаи поёнгӣ ат тақсими 2 надорад. Ва 5 зарби ҳам шитоб чанда? Шитоб 4. 5 зарби 4 чанд мешавад? 20 ньютон. Чанд ньютон? 20 ньютон. Саволи навбатӣ: масса 50 килограмм, масса баробари 50 килограмм, шитоб боз 4, а баробари 4. Ва дар ин ҳолат қувваи ба ҷисм гузошташударо чӣ муайян кунед? М зарби чӣ? А. М-и мо 50, шитоби мо 4. 50 зарби 4 чанд мешавад? 200 чӣ? Ньютон. Яъне ки дар ин ҷо қувваи мо ба чанд баробар шуд? Ба 200 ньютон. Ин буд саволҳои қувваи кашише, ки аз рӯи муодила кор карда мешуд. Яъне ки баъзе саволҳои қувваи кашиш ба мо муодила медиҳад ва мо аз рӯи муодила чиро муайян карда метавонем? Аз рӯи муодила мо бояд шитобро муайян кунем. Яъне ки барои ёфтани қувваи кашиш F баробари ma барои мо лозим аст масса ва шитоб. Массаи он дода шудааст, аммо шитобаш не. Барои ёфтани шитоб мо аз муодила истифода бурда шитоби онро меёбем. Агар муодилаи мо ат квадрат тақсими 2 бошад, мо онро зарби 2 мекунем. Яъне 3 зарби 2 чанд шуд? 6. Агар формаи v баробари v0 ҷамъи ат бошад, ин тақсими 2 надорад ку. Ҳамон шитоб чанд аст, чи худашро менависем. Ва бо ҳамин саволҳои динамикарам ба анҷом мерасад. Масъалаҳои динамикарам ба анҷом мерасад. Мо қисмати кинематикаро ба анҷом расондем, ин қисмати динамикаро ба анҷом расондем. Дарси навбатӣ мавзӯъ чӣ мешавад? Мавзӯи мо статика мешавад. Яъне ки дарси навбатӣ мо қисмати охирини механикаро, статикаро чӣ оғоз хоҳем кард. Ташаккур ба диққататон. Бо шумо будам ман, Ғафуров Алиакбар.